ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи хонатеҷе. Дӯстони азиз, боз дар ҳамин давр имрӯза мо якчанд намуди хонаҳо, квартираҳо, заминҳо қабул кардем ки пешниҳоди шумо мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо низ дорои замин, хона, мошин, квартира бошед, агар дар WhatsApp имо рӯи кунед сураташо ҳамроҳи маълумотош мо рекламааш мекунем, фурӯштам мегузорем. Ирӯз 19 июли соли 2024 1000 рубл дар бонки сатҳи 120 сомонӣ ба канали Хонатеҷа бурга хуш омадед. Ирӯза навора сай замини фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор. Як апада хулас точкаи дар корае ки сехи дузанагӣ ҳуй кунам ё ки хонаи фурӯш дар корай, як када замин дар корай, хонаҳо аз шаҳри Душанбе, шаҳри Ваҳдат, шаҳри Ҳисор, ноҳияи Рӯдакӣ, ноҳияи Фархор, шаҳри Кулоба, иса ноҳияи Сино ва дигар ҷо. Хулас баҳри шумо беҳтарин хонаҳо. Лайкҳоро занед, дар канали мо Хонатеҷа подписатсия кунед. Подписатсия ана акимо навора дӯстон сар мекунед, шумо тамошо кунед. оҳан мехарем бачако, оҳан килош 2.5 то 3 сомонӣ, коробка аз 1.30 дирам то 1.80 дирам, коғази сафед 2.5 то 4 сом мехарем, кондисионер 300 то 600 сом мехарем, зил газ 53 то 12000 сом, камаз мошини калони майда мехарем, караоти дар тиреза мехарем, холодильник аз 200 то 700 сомонӣ, тунка 1 сом, алюминий 7 то 13 сомонӣ, мед ай 60 сом сар мешавад, аккумулятор мошин мехарем мега килош 4 сомонӣ. тамоми чизи кӯҳна мехарем. Дар WhatsApp нависен салафан 3-4 сомонӣ. маълумоти пурра бо WhatsApp бачако поделитса кунен. касоне ки оҳан дорад занг занен масъала кунен мегира. бача азиз, мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ. дӯстон, хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ дар ноҳияи Фархор, ҷамоати Гулган, деҳаи Гулшанда қарор дорад. 80000 сомонӣ меганша, 7 сотих дукомнатага. барои тамос рақамҳои 881 ёки +7 903 WhatsApp шунай аз Москва прямои занг бизанед. бачаҳои азиз, хонаи фурӯшӣ духонага, калидор, баня дар даруни хона, масоати 7 сотиха, алохона, анҷомхона ҳамаш ҳастай. и хеле хона камай бачаҳо, случайна шудагиай бачаҳое ки аз Фархор хоҳиш карден, бачакои Фархор амҷаен тамошо кунен. 80000 сомонӣ, 80000 сомонӣ тоҷикӣ. хулас бачаҳо сироҷ на акамонда сум дар корай. касе ки мехара марамад. агар ки нахарен дӯсту бародаротунда, апаву хоҳаротунда, акаотунда ҳамин навора ёки ҳамин рақамҳои WhatsApp акаотунда хулас ҳамин шиноса роҳӣ кунен. ҳамин хона иншоалло ба зудӣ савдо шавад. сироҷ наибад акада сум дар корай. япа мега ассалому алайкум дӯстони азиз, мада хонаи точка дар корай, точкаи сехи дузандагӣ ҳуй мекунам мега. хулас хона ҳам боша мехарам ёки точка боша мегирам мега. дар ноҳияи Ёвон боша мега, аммо тарафи районошда бошад. хулас мехарам. агар хона боша нисфи сумшам метам далши астаниш оҳиста оҳиста, ёки точка боша мега полни мехарам. касе дора занг бизанед рақамҳои WhatsApp мда. ина марамат бачаҳои азиз, касоне ки точкаҳои фурӯшӣ дар шаҳри дар ноҳияи Ёвон тарафҳои ҳамон районаш боша, агар ина марамат занг бизанед нафара. мегзарем ба дуюм замини фурӯшӣ. ассалому алайкум дӯстони азиз, ба диққати шумо боз як замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ дар шаҳри Ҳисор, ҷамоати қалъа, маҳаллаи хушманзари д. номи пешинаш юбилей. дӯстони азиз, ана ҳамин замини фурӯшӣ, бетон рехтагӣ тайёр. ин тараф ҳама мардум зиндагӣ дорад. ногуфтанам ona ки болотар 150 метр боло мактаб ҳаст, масҷид ҳаст, медпункт ҳастай. ин масъала камбуд надорад, халқ зиндагӣ кардастай. об то дохили хонаҳоро овардагӣ ҳастанд. касе ки замина мегира худшон мегзаронанда далши аз пишти зиндагӣ мешаванд. дӯстон, ана ҳамин замини фурӯшӣ, хок дохил ба замин мешавад. ин тараф маҳкам кардагӣ забор, ҳоҷат ба гирифтан забор нест. хобпоён хулас хона кардагӣ маҳкам. инҷа роҳ субҳони мардум зиндагӣ дорад. ана ҳамин участкаи фурӯшӣ, масоати участка 6 сотих масоат дорад. хоб
این طرف برای زبور باز بیتون گرفتگی، بیتون ریختگی تپا تیار. انا دوستان عزیز، انا برای خانه های دیگر یک خانه، دو خانه، سه خانه و کلیدار بیتون هم ریختن تیار کردن. خب پایانتر باز کانال کلان، بعد از کانال باز در پایانش دریای کلان است دوستان. انا همین محله سروشنا زمینی فروشی участка چارکنجا دوستان. участка چارکنجا زمین که مالکیت دولت که هست خودتان میگیرین، مسئولیت میکنین همراه صاحبش، یک توره میکن میکنین در اینجا میبردارین، بعدا حجت میکنین به نامتون. تا حاضر حجتاش قانون و قاعده بیست کم بوده دوستان عزیز. اینا مردم هم از زندگی دارن. آب میگیرین به داخل خانه میورین توسط شلنگ. خب نرخ участка 70,000 سامانی، 70,000 سامانی میگن، با سودا میشود. مسئولیت میکنیم، خلاص رقماشون را زنگ بزنین، حقیقتی مسئولیت کرده میگیرین، از اون کانال یوتیوبی سودا تیوی زنگ بزنین، خدا خود با شما ده سکیت کم میکنه. با یک دانه لایک کانال سودا تیوی را دستگیری کنین، در کانال ما پادپیسات سکنین. برای رکلام حتما رقم در پایان ماندگی هست، برای رکلام مراجعه کنین. چیزی که در شما باشه ما فروشتر رکلام دا میگذاریم دوستان عزیز. این مرامت. خوشحال از آن هستم که ما را دستگیری میکنین، تماشا میکنین. بعدا در تگ کامنت را نویسین از کجا تا چند سوم کدام طرفو رفتن نوار کنین. باقی در امان خدا دوستان. نوار بعد نره در شما تماشا کنین. زنده و سربلند باشین دوستان عزیز. سلام علیکم اکا. این همی دری سری را دیدی؟ اینا در روزه را میدریم اکا. اینا حوالی این درختو هم ما میودیانده، هم ماش میبرده. خطا میخینه ببیند خونه نمیخونه به هنده را میدریم اکا. اینه کلدری کلونه، اینه طرف یک خونه و چیز چوراش، همه خلادینیکای نو، همه داره فاسونه اکا. اینه دیمگی خونه، اینه خونه مهمان خونه، همه ریمونتی زمانوی، همهش با چیز چوراش، قولینای نو، همه عبایای فاسون. اینجا همومه اکا، اینجا همومه. اینه کلیدو، نه حالی نه او پس رنی او دوره. ایسو کخنی آشخانه نه کجان او میپس رنی هسته. اینه کخنی مونه که کخنی کلونه چور بسیه. اینه جای دیدونه که اینه جای آشخانه و هزم خانه و اینجا همون بیرونه کجان. اینجا توالت تیاره، نه همش قایده. من ای اگرتم 6 سوتیق زمین. همه درختی نیودی هم داریم. همش اگرت خشرو او پستانه هست که نه پیش خونه. منو دروازه در خونه یک کلدر کلام یا همون. میگذاریم با چهارم کوارتیر فروشی. کوارتیر فروشی است که در شهر دوشنبه ناحیه رودکی، نرخش با مصلحت
ду комната масоҳаташ яъне ки дар шашум этаж масоҳати 5 метри квадратӣ. ватсапшон рақамҳои 46 занг бизанед. дом аслан 9 этажа ҳаста, мега хона дар шашум этаж қарор дорад. хулас савдо мешавад, срочна нархша маслиҳат мекунем, меган якум этаж хулас ба мақсад магазин ҳаста, дигар дар якум этажа савдо мешавад, срочна ба назди хона маршруткаи 41 ва 45 мегзарад. хоҳиш хонахаро занг бизанед, илтимос кардан. хона мақсад на он қадар аз мо 36 дур. ухай мо 36 дур неста, ноҳарудаки Ленинград маълумот бурада занг занед. мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дар ноҳияи ҳамадонӣ совхози Ангурбоғ қарор дорад. деҳаи Истанбул. 3 хона 6 сотих об свет дорад. 85000 сомон меган, бо савдои хубам дорад. хулас муомила мекунанд. барои тамос рақамҳои 1315 ки +7 901 WhatsApp метавонед аз номи канали Хона ТЖ занг бизанед. 85000 сомонӣ. хеле хонаҳои арзон фақат дар канали Хона ТЖ ва Савдо ТВ кароли YouTube мешавад. бачаҳо азиз, дар YouTube нависед Савдо ТВ канали мо меброяд. хулас ушам канали мо ай. кухни баня хулас дорад бе ремонт, шикатур кардагиай тамом, кредит дода намешавад, алишам намешавад, срочна суммон дар кор мега. ҳозирашта 85000 мегем, бо савдои хуба мекунем. успед карда бачаҳо, мардуми ноҳияи ҳамадони Московский ина марамат занг занем бигирен шава. мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ дар шаҳри Ҳисор, деҳаи Боғистон, 7 сотих замин масоҳат, 2 этажа 6 комнатага. 230000 сомонӣ, нархш бо савдои хубам дорад. барои тамос ватсапшон 989 12 20 20 ватсап. комнатаош 4x4, 5x4, беморхона мақсад баршда мега, масҷид 50 метр дуртарай, мактаб 200 метр об дорад. хоб мақсад дуртар шланғати мегири миёрӣ, метавонӣ хеле имконат аст ки дохили ҳамин хонада об бигирем биёрем. бародари азиз, ҳамин деҳа ба об таъмин ҳастай. касе ки мақсад ҳаминҷа мекуча худаш обша ба шланг мекашад, дохили хонада мегузарад. бародари азиз, мақсад дар ҷое ки об ҳастай, свет ҳастай, зиндагии шоҳонай. ина марамат 230000, боз 2 этажа, просто хона коробка кардагӣ, савдои хубам дорад. дӯстон, маслиҳат карда бигирен ша. лайкҳоро занед, дар канали мо подписат сакунед. бародари азиз, мегзарем ба ҳафтумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дар ноҳияи Ёвон, деҳаи Чилида қарор дорад, ки бо нархи 170000 сомонӣ савдо карда мешавад. ина дохил ба хона мешем через дарвоза. дӯстон азиз, ана ҳамин хона срочна савдо мешавад. 6 сотих 2 хонаи калон, бо арзон ҳам мешавад. рақамашон барои тамос ами 870 WhatsApp дора, занг бизанед. мактаб наздикай мега, хулас хона временка ҳай, забор дора, оба нигоҳ кунед чӣ хел зурай. хоб бо савдо мешавад. 24 соат об свет ҳастай мега. бародари азиз, боз мақсад бо бучкаи калон ҳам ҳастай барои запаси об гирифтан. ишам дохил мешавад. мебелош бо алохона якчанд чиз чораш хулас ҳамаш ҳаста. ила ремонти хона бад неста. касе ки мехара ами марамат занг зан, рақамҳои WhatsApp ахирш 97 баъзе чизора монда мерам мега. бо ина марамат занг зан, маслиҳат карда бигирен. касоне ки аз ноҳияи Ёвон, деҳаи Чили хона хостан 170000 сомонӣ, ина марамат муомила карда бигирен ша. маълумоти пурраша бо аз WhatsAppшон занг занем, пурсон шавен, маъқул боша бигирен. дӯстон азиз, наворои мо Хона ТЖ маъқул бошад, дар амун комментария нависед ки Хона ТЖ маъқулай, аз куҷо то чанд сума шумо да хона дар кор, дар комментария нависед. мо худохоҳад навори баъдина аз рӯи комментори шумо худохоҳад навори баъдинара пешниҳод мекунем. бародари азиз, нашоти хона бо худотон чақчақ карда маъқул боша бигирен ша. лайкҳоро назабошед, ҳатман ва ҳатман дар ҳамин канали мо подписат сакунед, наворда лайк казанед ки ҳамин навор тоб дарава. худохоҳад хонаҳо иншоалло савдо мешаванд бо дастгирии шумо иншоалло. бародари азиз, мегзарем ба ҳаштумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигиишам дар шаҳри Кӯлоб, кӯчаи Навканд, 6 сотих 3 дархона, 110000 сомонӣ. фикр мекунам ҳамин навори ҳамрӯза гарен навор шид, ба ҳамон хотире ки мақсад хонаҳои арзон мондесем.
поддержка гарен шесай тамошо кунен. Мақсад дар байн як ҳафта дохоҳад қариб 5000 подписчикӣ расем бародар азиз. хулас нашоти хона пирсон шавен. об свет дора бо арзон мешава. ватсапшон +7 977 ду то подвали 5 метра дора. хулас муомила ҳам мешава бо хонаҳо. хонахарои конкрет занг занен. 3 дар хона дора, 2 калидор, стежка таи хона стежка кагай. шкатур даруни хонаҳо хулас кардагист. дар наздикиш мактаб, магазин, бозори калон ду таъса мега. дусумона раҳ ба хонара. хулас ҳамиқа маълумот боиди ҳами хона худатон бо зангаат кард чахчах карда дустон бигирен ша. 110 000 сомонӣ дар шаҳри Кӯлоб, кӯчаи Навканд, 6 сотих 3 дар хона. маълумоти пурра бо ватсап ахириш 6190 ватсап дора. прямой занг занен. бо аз Русия номерошам метавонен дӯстон азиз муроҷиат карда бигирен ша. чизе дар шумо бори фурӯши реклама кардан боша бардор азиз. ҳамин рақамҳои мо дар аввал дар охир мондагӣ. ватсап имо ранги ҳами бардоро видео кунен, качесвен тоза сурат бигир, роӣ кунен, худохоҳад реклама гизара карда фурӯшта мегзорем иншоалло. тикток, инстаграм, ютуб каналда тақсим мекунем, фурӯшта мегзорем. мегзарем ба нуҳумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дар ноҳияи Темурмалик, деҳаи Кангурд. бачакҳои Кангурд ҳамҷоен тамошо кунен. дукомната масоҳати 7 130 000 сомонӣ. рақамоша нигоҳ кунен. 294 телефон дастӣ ёки 817 дастӣ. ватсапшон 40 бисёр ахираш +7 991 сар мешава. дар ватсап прямой занг занен. хонаҳо 6x3 ҳаст. як временка ҳастай. хоб подвали 10 метра дорад. дегдонхона, анҷомхона, баня, оғил ҳамаш ҳастай. об свет ҳастай. мактабу коллеҷи балнисаву масҷиди Садиқ 300 метр. бародари азиз, 300 метр дур разница коллеҷ, мактабу масҷиди дигаро беҳар ҷои хуб. бисёре мегӯяд ки хонатиҷа гарен таъриф мекунӣ. хулас хонаҳое ки навор мекунем, роимон мекунам ба таъриф арзанда. бародари азиз, чизе ки роӣ мекунам ҳам хеле мо чи бар тамошобинон мехонем ша. нашоти хона маълумоти пурра ватсап ёки дастӣ ду номери Тоҷикистон занг зада маслиҳат карда бигирем бародари азиз. ин ҳамин хона бояд дарҳол савдо карда шавад. 130 000 гуфтанд. касе аз номи канали хонатиҷа занг мезана бо ягон сум скидка худохоҳад мекунанд дӯстон. марама зангаат кард чахчах кард бигирен шавад. мегзарем ба даҳумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, маҳаллаи Ҳуснободда қарор дорад. як комната 6 сотих масоҳат, ишам 130 000 сомонӣ. 130 000 бо савдои хубам дорад. ватсапшон +7 909 ёки +7 996 ватсап дора. ҳардаш хона 3x5 кухни, ҳамом, ҳоҷатхона дорад. берунам дорад. документош ҳамаш 100% ҳай. нархи хона наҳми 130 000 сомонӣ. об свет постоянӣ дорад. наздикиш масҷид хоб ҳастай. мактаби 93 ҳастай. Садиқи 158 ҳастай. аптека ҳастай. хулас 1 километр разница дорад. 11 хонаи фурӯшӣ дӯстон азиз. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дар ноҳияи Рӯдакӣ 5 этажа қарор дорад. ду комната, об свет 350 000 сомонӣ бо савдо ҳам дора. ватсапшон 32 34 ахираш занг занен ёки вавилён прямой. хона дар Ленский район, дар сентри Ленский район мега, пеши бозори Ганҷ, шаҳраки Сомониён, кӯчаи Исмоили Сомонида қарор дорад. доми 68 5 этажа, квартираи 27, ду комната. дома соли 2018 сохтагиан. доми хулас навай, об свет ҳам дорад, канализатсия ҳам дорад. дар наздики ду бозор ҳастай. поликлиника хулас дигаро ҳастай. наздикишон масҷиди Садиқ, 3 мактаб ино ҳастанд. транспортҳо ҳам мақсад проблема надорад. маршруткаҳо хулас мегарда. маршруткаи 45 ва 46 ино ҳастанд хулас. хоб таксиҳои 45 ҳам территория мегарда. хулас гап маълумот пурра занг бизанен. рақамҳои ватсап ахириш 32 34 ёки вавилён прямой метавонед дӯстон зангаат ка аз ҳол аҳволи хона хабардор шен.
маъқул боша бигиринча 350 000 сум боз савдои гизала ҳам дорад дӯстон азиз. хулас дӯстони яка мақсад хонаи заминӣ мега дар ҳамун территорияи ноҳияи рӯдакӣ боша. Агар мехарам ё ки ба ҳамин хона алишам мешавад ё ки хонаҳо дар тарафҳои 7 километрам боша мега мо хонаи заминиро мехарем мега. хулас квартира савдо мекунад 350 000 ё ки хонаи заминӣ боша. Агар и хеле барнотам ҳаст дӯстон азиз, акада пешниҳод кунен, яъне ки ҳамин хонатон арзанда ба 350 боша алиш мекунад башмабаш, ё ки арзони қимат боша ягон фикртон мекунад бардор азиз. ина марамат ака қатъи маслиҳат куненда хонатона савдо кунед, алишам кунед дӯстон азиз.